Ина, бачаҳо, Redmi A5, Redmi A5 800 сомон кардем. Redmi A5 800 сомон, я наушник беспроводной подарка. Нигоҳ кунед, шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84 дена. Шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84, 800 сомон дар Redmi A5 кардагим. Ина аксияи, баъдро адресимо, баъдро: шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84 дена, 1814 84. Шумо, бародаро, хушруа гапҳои мара гӯш кинед. Хел баъда шаҳр Душанбе, ай Кулоб, ай рави дур занг мезанен. Шумо телефонои беу доред, телефонои беутон битен, болои шутумтен, хелиам меша. Ина, баъдо, бин, ҳамаи модел телефоно ҳастай. Аксия кагем, кадом як телефон мехара, як наушник беспроводной подарка. Ина Redmi A5 800 сомон, доставкаш бепула. Баъдоро, марҳамат, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо да мея. Ина, баъдоро, биен, марҳамат, пачка пачка, бача, хела да ягон ҷо нест. Ина биен, баъдаро, адресҳоро бор дига мегум: шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Ина де номерои телефоном ҳастай: 1814 84. Ина, баъдоро, биен. Ина ҳамаи модел телефона, бардоро, дорум. Магазин акайспон, тамошош бепула. Биен, бардаро, ина, марҳамат, ҳамаи модел телефон ҳаста. Чӣ телефоне мегирӣ, бардоро, дорум. Ина тамошо кунед, доставкаш бепула, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставкаш бепула, бардаро, ина.